ибораи феълӣ чист? What? ибораи феълӣ калима ва ё ибораест ки аз ду омехтараш аз як феъл ва як пасбанд ё зарф иборат аст ва ҳангоми якҷо шудани ду калима онҳо тамоман як маънои нав мебаронанд. Масалан, talk up. Talk дар якҷоягӣ гап задан ва up ба боло мешавад ва дар якҷоягӣ ҳамчун ибораи феълӣ таърифу тавсиф кардан тарҷума мешавад. ва мо имрӯз бо шумо 7 ибораи феълӣ бо эвейро меомӯзем. Инак рафтем. I'm sorry. худи эвей дар забони англисӣ ҳамчун як чизро аз як чиз дур кардан тарҷума мешавад. Эвей ва якум калима, якум ибораи феълӣ барои имрӯз put away, яъне пинҳон кардан аст. дар филми 8 мили Eminem ҳангоми яке аз заду хурдҳо бо сиёҳпӯстон яке аз дӯстони Eminem тапончаро бароварда ба осмон тир мепаронад ва Eminem инро дида ба ӯ мегӯяд Man, put that shit away, dog! You fucking killed somebody! Put it away! ӯро аз чашм дур кун девона, ту касеро мекушӣ. ё ки ба мисоли дигар put away your toys, бозишаҳоятро пинҳон кун. Put away cut glasses because kids are coming. чизҳои шикаставорро пинҳон кунед, зеро кӯдакон меоянд. Дахин девона меоянд. дуюм run away. Run away ҳамчун гурехтан тарҷума мешавад. дар филми Симба, филми тасвирии Симба, ҳангоми марги падараш амаки Симба ба назди омада ва мегӯяд ки ту аз инҷо гурез, run away. Run away and never return. Fly away, парвоз кардан. Fly away, парвоз кардан, мо ҳангоми парвоз кардани чӣ паррандаҳо бошад истифода мебарем ё чӣ ки самолёт бошад ё ҳавопаймо бошад истифода мебарем. Масалан, one day I'll fly away. як рӯз ман парвоз карда меравам. ё ин ки мисоли дигар most birds fly away to the warm countries. аксар паррандаҳо ба мамлакатҳои гарм парвоз мекунанд. дигар throw away. throw away партофтан, ягон чизро партофтан, аз худ дур кардан, аз худ ҷудо кардан. He tried to throw away his drugs, but the police had the camera and he was caught. Вай кӯшиш кард то дурӯҳояшро парт кунад, аммо полис бо худ камера дошт ва ӯ дастгир шуд. Sometimes she threw away the trashes out the window. баъзан вақт ӯ партобҳоро аз деза мепартояд. панҷум give away. give away тақсим кардан, ягон чизро ройгон додан ё ин ки хайрия, ягон чизро тамоман нобуд шуданаш тақсим кардан аст, сарф кардан. We're just giving back to strangers today. Their shoes? Yeah. Oh, thank you. Yeah, you're welcome. I wanted to get new shoes. Yeah. Masalan, Robin Hood gave away all the money to the poor people. Robin Hood ҳамаи пулашро ба мардуми фақир дод. After buying a new outfit, he gave away all his clothes to the neighbors. баъд аз хариди либосҳои нав, бояд тамоми либосҳои хунашро ба ҳамсоягон тақсим кард. ва шашум look away. look away мо истифода мебарем вақте ки мо чашмро аз касе мегузонем. масалан, барои он ки чашм ба чашм наафтем, мо чашмро мегузонем ё ки ба поён нигоҳ мекунем. Some girls look away when you see them looking at you because they're shy. баъзе аз духтарон чашм мегурезонанд аз шумо вақте ки мебинанд шумо нигоҳ доред, барои он ки онҳо шарм мекунанд. ё ки мисоли дигар this movie is so amazing that you can't look away. ин филм он қадар ҷаззоб аст, он қадар хуб аст ки ту наметавонед ҳатто чашм аз ӯ биканӣ. инак дӯстони ин буд он калимаҳо ва ибораҳои феълӣ бо эвей ки мо бо шумо омӯхтем ва онҳоро як бор такрор мекунем. look away, throw away, put away, give away, run away, fly away. дар дарси оянда мо бо шумо мавзӯи артиклро меомӯзем. артикл чист дар ҷӯ истифода мешавад. дар забони англисӣ чанд та артикл аст
یا اینکه در زبان تاجیکی ما آرتیکل داریم یا نداریم. همه این در درس آینده با زبان آموز. تا درس آینده، بای.